дар яке аз кӯчаҳои Швейтсария қарор дорам ва дар бораи фарҳанги шаҳрсозӣ, меъморӣ, фарҳанги шаҳрдорӣ ин ҷо суҳбат мекунам. ин ҳама биноҳое ки мебинед, зебогии ин вобастагӣ дорад аз давлат ва ҷомеа. давлат биноро бо як тартиб, бо як симон месозад ва намегузорад ки аҳолӣ худсарона ягон тағйирот дароранд. агар дар мо ҳам ҳамин хел кор кунанд, чӣ қадар давлати мо зебо мешавад. чиро дар назар дорам? рақобат нест. ман пластикаи орехи занам, ман пластикаи чугуни занам, алюминтӣ ёки кондитсионер дар куҷои хоҳед зад. ин хел гап нест. як тартиби муайян аст ки бояд сабаб мешавад чунин зебогӣ шавад. дар мо ҳамчунин биноҳо кам нестанд, бисёр ҳастанд, лекин худи мардум аз сабаби фарҳанги шаҳрдориро надонистан худсарона ҳар гуна тағйиротҳо медаронанд ва симои шаҳр дигар мешавад. ва тозагӣ вобастагӣ дорад аз худи ҳар як шаҳрванд. мебинед чӣ қадар тоза озода Швейтсария ва тинҷу ором. ҳарчанд ки рӯзи якшанбе аст, истироҳат аст, ҳеҷ кас ба оварагардию саргардонӣ машғул нест. машғули ягон коре ҳастанд ки ба фоидаи оилаи онҳост ё худи онҳо. ҳатто волидайн низ ба кори худ машғул аст. беҳудагардӣ дар ин ҷо ками кам дар назар мерасад ва 80% ҷиноятҳое ки дар аврупо содир мешавад аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ аст. шаҳрвандони муқимии аврупо не. худ қазоват кунед ва андеша кунед ки мо ҳам бояд ҳамин хел пеш равем, ҳамқадами замон шавем.